Нодирҷон, ба барномаи меҳмони радиои Озодӣ хуш омадӣ ва лутфан мегуфтӣ, ки ҳадафҳои сафари охиринат ба Антарктида чӣ буд? Поездка в Антарктиду не бывает просто так, да? сафар ба Антарктида танҳо ба хотири сафар анҷом намешавад. ҳарчанд солҳои ахир дар Тоҷикистон низ ҷаҳонгардӣ рушд ёфтааст, аммо ман ин дафъа барои сафар ба Антарктида ҳамчун узви як ҳайати алоқамандони иртиботи радиоӣ рафта будам. ба ин ҳайат як мутахассиси соҳаи иртиботи радиоӣ зарур буд ва ман ин пешниҳоди сафарро қабул кардам. барои чунин сафарҳо алоқамандони иртиботи радиоӣ маъмулан минтақаҳои дастнорасро интихоб мекунанд ва ин дафъа мо озими ҷазираҳои ҷануби Оркней дар Антарктида шудем. сайёҳон мегӯянд, ки аз ин ҷазираҳо теъдоди ҷаҳонгардон аз теъдоди кайҳонавардон камтар дидан кардаанд. Говорят, что там на этих островах было народу меньше, чем в космосе. ман медонам, ки аллакай бори дуввум ба Антарктида сафар мекунӣ. Дуруст аст? Южноарктийские острова — это была экспедиция, моя первая была в 2011 году. бале, соли 2014 ман ба минтақаи ҷануби Антарктида, дақиқан ба ҷазираи Амстердам сафар карда будам. дар қисмати ҷануби уқёнуси Ҳинд ҷазираҳое ҳастанд, ки Амстердам, Киргаленд ва Крозе шомили он мебошанд. мо медонем, ки худат дӯстдори робитаҳои радиоӣ ҳастӣ ва ин сафарҳо бештар ба хотири ҳамин машғулият буд ё не? Да, это обе поездки, они были радиолюбительские, они были... ҳар ду сафарам ба қутби ҷанубии сайёра маҳз ба хотири иртиботи радиоӣ буд. алоқамандони иртиботи радиоӣ хеле дӯст медоранд ба кишварҳое сафар кунанд, ки дар он ҷо алоқаи радиоӣ ё аслан вуҷуд надорад ё хеле кам тавсия ёфтааст. дар ҷазираҳое ки номбар кардам, аҳёнан инсонҳоро вохӯрдан мумкин аст, чӣ расад ба алоқамандони иртиботи радиоӣ. ҳар ду сафарам ба Антарктида дар ҳайати тими амрикоии Антарктидаӣ анҷом шуда буд. соли 2011 мо ба ин ҳайат талош доштем ба ҷазираи Крозе дар минтақаи субантарктида сафар кунем, аммо мақомоти Фаронса бароямон иҷозаи вуруд ё виза надоданд. замони сафари мо ба замони наслгирии паррандагон дар ин ҷазира мувофиқ афтод ва ба ин хотир мақомоти Фаронса ба манзури ҳифзи муҳити зист нагузоштанд, ки мо он сафарро анҷом диҳем. Не экологическим, в общем-то, больше по защите животных, там гнездование птиц у нас совпадали сроки, поэтому нам конечное разрешение не дали. мешавад бигӯӣ, ки махсус чӣ корҳои алоқаи радиоиро дар унҷо анҷом медодӣ? В первую очередь, сама экспедиция, из чего она состоит, да? нахуст бояд бигӯям, ки дидор аз Антарктида заҳматталаб аст, зеро бояд ҳуҷҷатҳои зиёдеро ҷамъоварӣ кард. Антарктида қораест, ки дар ҳолати бунёдиаш ҳифз карда мешавад. ба ин далел мақомот талош мекунанд, ки ба ин қора ҳеҷ чизи бегонае аз заминҳои дигар ворид нашавад ва ба ин хотир таҳияи аснуди зиёде бештар аз дарёфти визаро талаб мекунад. барои мисол, мо ба Антарктида бо киштӣ шино мекунем ва барои ҳатто ҳамин сафар маҷбурем ҳуҷҷатҳои зиёдеро пешкаш созем. вақте ба ҷазирае фуруд меоем, дар он ҷо урдугоҳ таъсис дода воситаҳои зиндагониро фароҳам месозем. сипас таҷҳизоти иртиботии радиоӣ ва антеннаҳоро насб карда бо ҳамтоёни худ дар тамоми сайёра дар иртибот мешавем. ҳамарӯза аз он ҷо 18 соат бо дӯстдорони алоқаи радиоӣ дар кишварҳои мухталиф дар иртибот мешавем. нодирҷон, мо медонем, ки набераи қаҳрамони Тоҷикистон Мирзо Турсунзода ҳастӣ, ки тамоми эҷодиёти худро барои таблиғи Тоҷикистон сарф кардааст. оё сафарҳои худат ҳам ҳамин ҳадафро доранд ё боз ҳадафи дигаре? В любом случае, поездка, когда любой человек едет
куда-то далеко. хоҳу нохоҳ вақте инсон ба дуриҳо сафар мекунад, муаррифии кишвараш бар дӯши вай вогузор мешавад. зимни сафарҳоям талош мекунам ба ин талабот ҷавобгӯ бошам, чун ватани худро сахт дӯст медорам. ҳамеша ба ҳамроҳонам ва сокинони кишварҳои мухталиф аз кишвари худ қиссаҳои ҷолиб мекунам. тоҷикистон дорои табиати зебо ва мардуми наҷиб аст. шояд таблиғи ман асар мегузорад, ки баъд аз ҳар як сафарам теъдоди дӯстони навам, ки ба тоҷикистон барои сайёҳӣ ташриф меоранд, афзоиш меёбад. Я могу сказать, что после моих поездок очень много людей приехало вот именно сюда, ко мне в гости, чтобы посмотреть Таджикистан. метавонӣ бигӣ ба хотир орӣ ки чӣ ҳодисаҳои ҷолибе буд дар ин сафарҳо, бахусус дар Антарктида, ки шароити иқлимияш аз Тоҷикистон хеле фарқ мекунад? Хороший вопрос, но, наверное, нет, потому что если мы посмотрим на Таджикистан... саволи хеле хуб, аммо воқеият ба ин тартиб нест. дар тоҷикистон сардиҳову яхбандиҳои мисли Антарктида дар Бадахшон дида мешаваду дар ҷануби кишвар биёбонҳои африқоӣ ҳастанд. тоҷикистон дорои ҳамаи иқлимҳои ҷаҳонӣ мебошад, вале ба ҷуз аз баҳрҳо. дар бобати баҳрҳову уқёнусҳо шояд бигӯям, ки барои тоҷикон чандон ошно нест, чун бархи аъзами сафарҳои мо тавассути киштиҳо мегузарад. ҷунбиши киштӣ дар тӯфонҳои баҳрӣ як ҳолати ноошно барои мо тоҷикон аст. дар сафари нахустинам ба Антарктида мо аз гулугоҳи Дрейта убур кардем, ки минтақаи аз ҳама осебпазири тӯфонҳои баҳрӣ дар ҷаҳон мебошад. баландии мавҷҳои баҳорӣ дар ин гулугоҳ беш аз 10 метр буду баландии пеши киштии мо ҳамагӣ 4 метр. дар чунин вазъият мо то ин ҷазира тӯли 5 шабонарӯз шино кардем. Мы 5 дней до этих островов шли. дар вақти ин сафарҳо сокинони маҳаллӣ аз худат дар бораи Тоҷикистон иттилоъ мегирифтанд? Ну, воспитанные люди всегда интересуются тем, кто вокруг тебя находится. инсонҳои таҳсилдида ҳамеша мехоҳанд донанд, ки дар паҳлӯяшон кӣ қарор дорад. албатта ман ба онҳо дар бораи Тоҷикистон қиссаҳо мекардам ва онҳо маро ба кишвари худ ошно месохтанд. ман аз тамоми минтақаҳои Тоҷикистон дидан кардам ва дар ҳолатҳои зарурӣ барои ҳамроҳонам ва сокинони кишварҳои дигар ватани худро муаррифӣ месохтам. ҳатто ахиран дар як ҳамоише дар Амрико бо аксҳо Тоҷикистони худро муаррифӣ кардам. Из Таджикистана, это было в Америке на большой конференции. ман мехостам бифаҳмам, ки ҳангоми сафар ба ин кишварҳо ва Антарктида дар канори шуғли асосият дӯстдорӣ алоқаи радиоӣ, боз чӣ корҳое анҷом медодӣ? Ну, мне в первую очередь, наверное, интересно природно-историческая составляющая. бароям бештар зарфиятҳои табииву таърихӣ дар як минтақа бештар ҷолиб аст. қабл аз сафар ба минтақае аз таърихи пайдоиш ё кашфи он иттилоъ мегирем. масалан, бароям ҷолиб буд, ки пойгоҳи бритониягӣ дар ҷазираҳои Акнери ҷанубӣ чӣ тавр пайдо шудаанд. ман ба ин пойгоҳ рафта бо мардуми он ҷо суҳбат кардам ва иттилои дақиқеро дар бораи онҳо пайдо кардам. ҳамзамон хеле дӯст медорам, ки табиати нотакрори минтақаҳои ношиносро аксбардорӣ кунам, зеро бояд барои хотира ин аксҳоро ҳифз кунам. Сбор материала вот для своего какого-то портфолио, ну, в смысле для памяти, наконец-то, да, это вот мне тоже нравится. метавонем интизор шавем, ки дар оянда як намоиши аксҳои аз сафарҳо бардоштаат ва ё хотираҳое, ки ҷамъ кардаи дар ин сафарҳо нашр мешаванд. Говорить о выставке, наверное... дар бораи баргузории намоише ҳоло ҳарфе задан барвақт аст, вале аксҳои бардоштаам дар маҷаллаҳои мухталифи ҷаҳонӣ нашр мешаванд. дар маҷаллаҳои соҳавӣ мақолаҳои ман низ нашр мешаванд, аммо барои дар ихтиёри хонандаҳои бештар гузоштани ин мақолаҳо ман ҳанӯз омода нестам. шояд дар оянда чунин тасмиме бигирам. ҳоло сафарҳои ман бештар ба хотири алоқаи радиоӣ ва насби антеннаҳо анҷом мешавад, зеро ба ин кор ниёз аст. Это востребовано, это малоизучено, и для этого, в общем-то, мы ездим в эти места, и поэтому я, конечно, готовлю такие материалы.